тимҳое ки имрӯз бо ҳам рақобат мекунанд ва хотиррасон мекунем ки роҳ ёфтанд ба марҳилаи ё қисмати ниҳоии ин мусобиқа. ҷумҳурии халқии демократии Корея ё Кореяи Шимолӣ мубориза мебаранд ва дастаи аввал ҳам рохат мегиранд. Аз миёни 10 гурӯҳ, мо болотар 11 гурӯҳ гуфтем, 10 гурӯҳ моят. Хуб, садои штаки доварро интизорем. Садои штаки довар Ванкатеш Раманчандран аз Ҳиндустон аз оғози рақобати дастаҳо дарак медиҳад. Бозигузори онҳо анҷом медиҳанд ва аз хати дифоъ баромада натавонистанд бозингарони Умон. идомаи ҳамлаи тими Малайзия, вазъияти хавфноки голзанӣ ва ту ба паҳлӯи дарвоза мерасад. беҳтарин шонс буд. зарба, вале зарбаро иҷро мекунад бозингар рақами 11 Саид Асиб Ал Хуан Торес Гаридо. ҳоло имконият барои дастаи Умон ва ин шонс аз даст меравад. идомаи ҳамлаи дастаи Малайзия ва фурсати бисёр хуб, туп ворди дарвоза мешавад аз як вазъияти стандартӣ. ҳоло дифоъгари дастаи Малайзия такрорро мебинем. партоби бениҳоят хуби Муҳаммад Ҳайкал ва дарвозабон ҳам ба назарам метавонист барои рафт кардани ин ҳолат талош кунад. бубинед, ӯ метавонист ба ҳаво парад ва бо даст ин вазъиятро бартараф кунад. идомаи ҳамлаи Умон вале боз ҳам бенатиҷа. идомаи ҳамлаи дастаи Малайзия. ҳоло як фурсати хуб, пеналти. бале бозингари дастаи Малайзияро аз пой афтониданд. бале бозингари дастаи Малайзияро аз пой афтониданд. бинандаи азиз, зарбаи ва чӣ гуна бо зарбаи хеле олӣ дарвозаи Умонро рахна мекунад. мо онро бинед чӣ гуна олӣ Муҳаммад Ҳайкал Дониш иҷро намуд. яъне зарба бо усули Паненка. вақт хеле зиёд кашол дода шуд. партоба ҷаримагои дастаи Малайзия ва пеналти. инҷо баъд вақте бозингари дастаи Умон ҳаракат мекард. зарба ва гол. Маҷид Алфорзӣ ҳисобро 2-1 мекунад. ёфт бинандаи азиз ва садои штаки довар аз фарҷоми ин рақобат дарак медиҳад. бо ҳисоби 2-1 дастаи ҷавонони Малайзия бар Умон ғалаба мекунад. шояд онҳо бовар Саид Расиб Ал Ғанбусӣ корти зард нишон медиҳад. бинандаи азиз гузориши мустақими худро ба анҷом